акнун дӯстони азиз лаҳзае фаро расидааст ки паҳлавони мо шодмон ризоев бо ҷудогӣ сафед ба майдон мебарояд ва ҳарифаш мусо собиров паҳлавони 26 солаи узбекистон дар муқобили барандаи медали нуқраи гран-при душанбе шодмон ризоев ҳарду сабқадро шурӯъ намуданд. Шодмон дар ҳол худро хеле хуб дифоъ мекунад ва ҳарифаш собиров мусо паҳлавони 26 солаи узбекистон ки дастовардҳояш низ хеле дастовардҳои хубро ба даст овардааст. Дар гранд-слами Ташкент медали биринҷиро ба гардан овехтааст. ва ҳоло мебинем Шодмон Ризоев паҳлавони мо кадом ҳаракату кадом усулҳои зеборо нишон медиҳад барои мо. ҳоло Ризоев мехоҳад дар замин усулҳои партериро кор кунад ва Собиров намегузорад ба ӯ. Фаррух Собиров мураббии Шодмон Ризоев дар кунҷи гилеми марказӣ нишаста ҳунару маҳорати шогирдашро назорат мекунад. навбати дигар Собиров низ худро хеле фаъол нишон медиҳад ва Ризоев дар дифоъ хеле хуб аст. Фаррух Собиров мураббияш ба Шодмон Ризоев маслиҳату тавсияҳо медиҳад то ин ки равиши гӯштинашро тағйир бидиҳад. Акнун навбати дигар як равишро гаштаю баргашта Собиров Мусо паҳлавони Узбекистон гаштаю баргашта як ҳолатро нишон медиҳад. ва Ризоев Шодмон паҳлавони хело ҳам ҷавони мо ки 21 сол дорад дарҳол шидои нахустро барои ӯ нишон медиҳад. довари марказ барои камкорӣ ва барои камфаъолияш ҳоло дубора анамон усулҳое ки ва ҳаракатҳое ки нишон медиҳад Собиров Мусо паҳлавони узбек навбати дигар Ризоев ҳоло фурсат ҷустуҷӯ мекунад барои партов кардан барои имтиёз ба даст овардан. ӯро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад. Шодмон Ризоев имкони хеле хуб анакнун камаро хеле мустаҳкам мегирад ва аз гилеми марказӣ ҳарифаш берун мегардад. Собиров ва дубора сабхат акнун идома меёбад. Шодмон Ризоев паҳлавони хело ҳам ҷавони мо ҳоло бо як шидом муҷозот гардидааст ва мебинем кадом ҳаракатҳои зебо ва кадом анамон партофтҳои ҷолибро барои мо нишон медиҳад дар муқобили ҳарифи узбекаш Собиров Мусо. ҳоло навбати дигар хело ҳам ҳолати хатарнок барои Ризоев ва довари марказ дарҳол сабқадро боз медорад. хело ҳам хаста ба назар мерасад. Собиров Мусо паҳлавони узбек Шодмон Ризоевро мебояд анамон равиши гӯштингирияшро тағйир бидиҳад. ҳоло вақт зиёд аст ва акнун шидои дуюмро низ ба паҳлавони мо нишон медиҳад довари марказ бо ду шидом муҷозот мегардад ва ӯро мебояд бо ҳама он қувваву нерӯи иловагие ки дорад онро хеле самаронок истифода барад ва гӯштин бигирад. навбати дигар худро бар замин мепартояд Собиров Мусо ва шидои нахустро дарҳол ва паҳлавони узбек нишон медиҳад довари марказ. сонияҳои ба шумори вақти асосӣ ҳам пушти сар мешаванд. ҳоло Шодмон Ризоев интизор мешавад анамон ҳолати муносиб
ро барои партов кардан ва як партовти хеле хуб бо пой нишон медиҳад Шодмон Ризоев. навбати дигар ҳарду аз ҷой бармехезанд ва каме хаста ҳам ба назар мерасанд ҳарду паҳлавон. бале ин паҳлавони ҷавони моро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад дар муқобили ин ҳарифи узбекаш. паҳлавонони узбек низ хеле таҷрибаи бои гӯштини ҷудоро доранд. Ризоев ҳоло дубора гиребонро хеле мустаҳкам мегирад. ҳолати хеле ҳам хуб барои Шодмон Ризоев. акнун як партофти хеле ҳам олие ки дерубоз акнун дӯстони азиз интизораш будем. ана ҳамин партофро дерубоз интизор будем. як ҳаракату ана ҳамон усуле ки иҷро мекунад дар 9 сонияи вақти асосӣ тавонист паҳлавони мо як партофти хеле ҳам оливу ҷолибу саривақтиро барои мо нишон бидиҳад ва акнун пирӯзии аввали Шодмон Ризоев ба кули шумо дӯстони азиз муборак бошад ва умедвор ҳастем ки дар марҳилаҳои баъдӣ низ ба мисли ин партофти зебову ҷолиб партоф мекунад ва таби мову шуморо шод мегардонад. акнун дӯстони азиз Шодмон Ризоев паҳлавони мо бо як тайёрии ҷиддие бо ҷудогии кабуд ба майдон мебарояд. ҳарифаш Таталашвили Нугзари 33 сол дорад. ҳарифаш намояндагӣ мекунад Амороти Муттаҳидаи Арабро ва Шодмон Ризоев паҳлавони хеле ҳам ҷавони мо 21 сол дорад. сабқатро шурӯъ мекунад Таталашвили бар муқобили паҳлавони мо Ризоев. ҳоло Шодмон Ризоев дасти Таталашвилиро хеле мустаҳкам мегирад. имкони хеле ҳам хуб дорад барои партоф кардан, вале Таталашвили низ хеле паҳлавони бо таҷриба аст. ва Шодмон Ризоев ҳоло мебинем барои мо чӣ гуна ҳаракатҳои зеборо нишон медиҳад, чӣ гуна партофтҳои зеборо барои мо ҳадя месозад. навбати дигар хеле имкони хуб дорад акнун. ва довари марказ акнун сабқатро боз медорад. Таталашвили дубора акнун интизор мешавем ҳалномаи доваронро. акнун сабқат идома меёбад. Ризоев дар муқобили Таташвили. Таталашвили чӣ гуна маҳорати худро акнун нишон медиҳад. Фаррух Собиров мураббии Шодмон Ризоев ҳоло назорат мекунад ҳунари шогирдашро. як аз дохили пои паҳлавони мо зарба мезанад Таталашвили. аллакай имтиёзи вазареро нишон медиҳанд барои ва акнун имтиёзи вазари бозпас гирифта мешавад.
ава акнун шидои нахустро ба паҳлавонӣ ки бо ҷудогии сафед аст Таталашвили ногзаре нишон медиҳад. Сабқат идома меёбад. Шодмон Ризоевро мебояд акнун хеле қавӣ гӯштин бигирад. Бо як қувваву нерӯи иловагие ки дорад гӯштин бигирад дар муқобили Таталашвили. Зеро ӯ хеле бо суръати баланд гӯштин мегирад. Таталашвили ногзаре дар марҳилаи аввал паҳлавони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Берлинер Келлро шикаст дод. ва Шодмон Ризоев бошад паҳлавони узбек Собиров Мусоро шикаст дод ва ба ин марҳила рохат гирифт. Акнун як партофти дигарро ба анҷом мерасонад Таталашвили ки хеле хуб худро дифоъ мекунад. Ризоев паҳлавони мо Шодмон Ризоев добора сабқатро шурӯъ мекунанд. ҳоло хеле эҳтиёткорона бояд гӯштин бигирад Ризоев, зеро ҳарифаш худро хеле қавӣ нишон медиҳад дар муқобили ин барандаи медали нуқраи гран-при Душанбе Шодмон Ризоев. добора аввалин шуда гиребони ҳарифро мегирад ва аз пеши пои ҳариф мехоҳад зарба бизанад. дар инҷо имтиёзи вазарне нишон медиҳанд барои Таталашвили. каме ба саросимагӣ роҳ медиҳад паҳлавони мо Шодмон Ризоев ва вақтро кашола медиҳад акнун Таталашвили. дар сонияҳои ба шумор 30 сонияи дигар боқӣ мондааст. лакай паҳлавони мо имтиёзи вазариро аз даст медиҳад. акнун идома меёбад Шодмон Ризоев. дар ин 20 сонияи дигар мебинем чӣ гуна ҳаракатҳои хубро барои мо нишон медиҳад. Таталашвили вақтро кашола медиҳад. шидои дуюмро низ барои ӯ нишон медиҳад. акнун довари марказ. навбати дигар Шодмон Ризоев. дар 5 сонияи дигар вале вақт мутаассифона ба поён мерасад ва пирӯзӣ насиби паҳлавони амонати Муттаҳидаи Араб Таталашвили мегардад. ӯ тавонист имтиёзи як вазариро аз паҳлавони мо ситонад ва Шодмон Ризоев аз идомаи рақобатҳои гранд-слами Қазоқистон маҳрум мегардад.